салом алайкум шерои нар, чӣ хеле хубен саломатиётон ништиякай. бародарҷоно, чӣ хеле ки медонен дар канали ма конкурс рафтистае ки бениҳоят конкурси бомбай. дар конкурси мо 3 та мерседесай, 50 та дига конвертҳои пулияй бародарҷоно, кадоме ки билет бисёр харидорӣ мекунад, 1 та некси падаркай. шумораи билетомон 4000 билетай бародарҷоно, нархиш 250 рублай бародарҷоно. ина картаи Сбербанк WhatsApp, ина картаи Душанбе Сити бародарҷоно. инами номеро ҳам WhatsApp дора, ҳам Сбербанкай, инаи Душанбе Сити бародарҷоно. суми тоҷикӣ қати 250 рублаш 40 сомони тоҷикӣ меша бародарҷоно. ҳаракат кунед. баъд амо одамое ки видеои мара тамошо мекунед, мақсад лайк мемонен, комменти нағз менависен, мақсад мухлиси репҳои маен, ҳамин видеоро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам поделитсия кунед, дар друзиётон роӣ кунед ки штоби мо тезтарак билетомон ба савдо барава ва мо бозимона сар кунем. 3 таи шуморо соҳиби мерседес кунем ва 1 таи шуморо соҳиби некси, 50 таи дига мухлисман соҳиби конвертҳои пулӣ кунем бародарҷоно. иншоаллоҳ ҳаётон наброрен. видеоро поделитсия кунед. бошед. Reb.tg Yo. Duet Side Production Mr. Alone бахшида ба ишқи худ барои чӣ хидмати кандам, барои чӣ майти ҷидо шидам. ҳози сабабша даи нами реб ма мегум, ҳози сабабша ма даи нами реб ма мегум. шинос шидем сайда стрелка задима, гуфтам биё 46 рафта бинима тера. омади дидим ганда дилама бой додим, ишқда аднашени дисол қатиди ба хирсанди гузаштак. шаҳр ба шаҳр як ҷоя, шабу рӯз бо дар алоқа. мегуфтум ай беғарзи ту ҳеҷ кадар кор нестай мада. гӯш кардам механдиди, мегуфти мепартои, ма фикр мекардам и дихта аниқ чизе дар дил дора. ҳаёти шахсӣ да савол медодум, ай гап мегирехти оқибаташ хуб боша, ҳаёта худат мефаҳмӣ. вақте ма касал мешидим, ҷонта табобат мекардӣ. мегуфти агар ма бошам ҷонта тоқа намемонӣ. баранда ишқи ма да парвоз мекарда кайф, афсӯс ки ӯ намедонист рӯзе мешада ту ҳайф. дили ма хирсанд буд, ту боша менолиди, сабабиш да чӣ боша, ма хирсандам ту зиқӣ. баранда ишқи ма да парвоз мекарда кайф, афсӯс ки ӯ намедонист рӯзе мешада ту ҳайф. дили ма хирсанд буд, ту боша менолиди, сабабиш да чӣ боша, ма хирсандам ҷон ту зиқӣ. баранда ишқи ма да парвоз мекарда кайф, афсӯс ки ӯ намедонист рӯзе мешада ту ҳайф. дили ма хирсанд буд, ту боша менолиди, сабабиш да чӣ боша, ма хирсандам ҷон ту зиқӣ. иди қурбон да таклифм кардӣ, гуфти хона биё, гапта да замина мондум. майли ма рафтам хонатон, дидим духтари майдара. гуфтам ҷонам и кие? гуфти кенҷагии хона, духтара киё чаҷон май. раҳи хонатона дидим, ҳар рӯз мерафтум кӯчатон. ахир наши ҷура шидим, ма қатӣ патсанои ҷотон. 6 саволшон додум, мешиносен муҳаббата. гуфтан ҳо ай шуш биромад, ғайри и як кӯдак дора. паҳ бул як кӯки сар паридак, телкадума уда. гуфтам даги ҷои таги мости 46 биё сука. омади ҳамаша фамондум, та гуфтум ҳами роста ишқе ки да дилим сохти, значит ҳама и дуруға. гиря карда гашта гуфта гохи тира дӯст медорам. гуфтум агар ту бифаҳми хита мекани медонам. э худо чӣ да ҳаёт да тавода ман омардай, духтаре ки дӯст медоштум, афсӯс ки ӯ нодухтарай. баранда ишқи ма да парвоз мекарда кайф, афсӯс ки ӯ намедонист рӯзе мешада ту ҳайф. дили ма хирсанд буд, ту боша менолиди, сабабиш да чӣ боша, ма хирсандам ҷон ту зиқӣ. баранда ишқи ма да парвоз мекарда кайф, афсӯс ки ӯ намедонист рӯзе мешада ту ҳайф. дили ма хирсанд буд, ту боша менолиди, сабабиш да чӣ боша, ма хирсандам ҷон ту зиқӣ.